Ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарои меҳрубон. Имрӯз 26 январ Кучкарҷон зодрӯз дорад. Кучкарҷон, туро ба ин рӯзи хурсандӣ табрик гуфта, ба ту умри дароз, зинда бошен, Худо нигаҳбонтон боша. Мо ҳамҷоде. Мардуми Тоҷикистон, бачакҳои Норак Сити, Данғара Сити, Ваҳдат Сити, ҳама ҳамиҷадай. Ина бачакҳои Рашт Сити, бачакҳои Ҳисор Сити, бачаҳои Дарвоз Сити, хуш омадем. Давлатчо, хуш омадӣ. День рождения ти кай айба? Ина шукулорам. Бачаҳои Рашт Сити, рӯзи 32 да день рождения дора. Хуш омадем, бародарои азиз, хуш омадем. Саломат бошен. Мардуми Тоҷикистон, ина мо ҳама каса дар ғарибӣ, ҳама каса ина меган ғарибӣ, ҳар бачакҳои ғарибаи якҷоя кунанд бо дӯсто, бо рафиқо, ҳама каса дар ҳамин ҷо бо дӯст мешан, рафиқ мешан, баъзеҳо падар меша, баъзеҳо модар меша. Ин якам кал чида. Кучкарбар зодрӯз муборак шавад. Муборак шавад. Раҳмат. Раҳмат. Не ки шумо кал шавед. Шумо кал шавед. Шашлик ай ҳами сар мешавад. Шашлик. Давлатшо, чӣ мекунӣ, эй? Шашлик. День рождения кия? День рождения Кучкар. Ина мо ҳама каса инҷо сарҷамъ шидем. Давлатшо полный рост шашлика мепаза. Акай Қурбон боша кумрора то деса, ман бошум дар инҷа тайёр мешавам, мехӯрам. Шашликҳои баравичӣ мегӯям, фаҳмидӣ? Ям тамтамести, фаҳмидӣ? Ай буш, ай чӣ ҳисоб буш мебурам, ина им текади буш рафтан. Хона ҳамсоё, хона ҳамсоё рӯй мекунӣ текада текада. Мо ку ина мо ку бахил нестем мо. Мо ина ми бу ку шашлика рӯй мекунем ҳамсоё да. Хати о. Ина ами ҳамсоя га ма шашлик мефура ку ина буша рӯй мекунем на. Ина пов ҳамара сузун. Амира чизи мегум та.